Assalomu alaykum barодарои ҷон, ҳама каса созаи хубен. Бародаро, имрӯз чӣ хеле ки да ҳамаи шумо маълумай, имрӯз 14 сентябр. Курси имрӯзаи мо чӣ хеле ки мебинед, як сомон боло шудааст. Дар бонки Миллии Tojikiston 1265 сомон, доллар 1024 сомон, евро 1026 сомон. Бародаро, гардонаки лайк мезухем ва подписатсия канала фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мо аст. Чанд хай шумо дастгирии чӣ кардем, ҳамон қадар пешравӣ мешавад. Бародаро, худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад, сарбаланд обод бошед. бовар кунед, дар Москва ҳам хунуки ҳаст ки ях кардем. ҳаво хунук шуда рӯз ба рӯз.